салом алайкум дӯстон. Чӣ гуна фаҳмем ки шоти симкарта бучида дар ҳолате ки кор намекунад? Баъзеҳо фикр мекунанд ки пакет кор накарда истодааст. Оз бародаро, ман ба шумо нишон медиҳам. Медоем меню сини бар мерем сетер плата файлда медоем конфигурасияда окей мекунем. кнопкаи кабутай дар инҷа кабута як бор клик мекунем, мечиқемаш. Please wait мега. Please wait мега, камтар местем. Network connecting file. бародаро, вақте network connecting file ки гуфт, шод бучидагиай. вақте ки санҷиш кен кабута ҷиқиден, кнопка кабута ҷиқиден, network connecting file ки гуфт, бародаро ба ёд бигирен ки симкарта шоташ бучидай, кор накесай. вақте ки симкарта ки кор накуна, пакетоан прошивкоан кор намекуна. бародароро дар хотир бигиред. дар ҳолате ки проверка кунед, дар ҳолати network connecting file ки гуфт, шоти симкарта бучидагия бародаро. баъзеҷда русӣ қатъ менависа ошибка соединение. вақте ҳамин кнопка кабута ки меҷиқи ошибка соединение. вақте ё ошибка соединение ё network connecting file гуфт, бародаро дар хотир доред ки шоти симкарта бучида. беҳуда пакетҳоро гуногор накунем. баъзеҳо пакетҳоро гуногор мекунанд. ин буд чӣ гуна фаҳмем шоти симкарта бучида дар баъзои плани. боқӣ дар паноҳ Аллоҳ бошед.